Ахай дастки нақапа ну. А. Чанд пуле ака? 60 сомон. 60 сомон гӯшт. Гӯсфанд гӯште? Гӯшти гӯсфанд. Наводу вай накунто шумо ғалсадагитон просто нарху наво вай гирифтед. Гӯштҳо гирифтадаим нарху наво кун ТЖ гуфта вай сохта канал. Ани кони бодомо нарху наво шастан. Гӯшт чанд пуле? Гӯшт 55 сос. 55 сос. Ҳамун сезони тӯи вай сос ҳамун мол нархаш бахшида шудагӣ. Мое нагиред худамой. Не, не, не. Чанд пули шуд ака? Гӯшт 50 сомон. 50 сомон гӯшти гована. Шурӯ нав тоза свежий. Не ки ҳозир нархи мол бахшида шудсос, ҳам biz нархҳоям ба қариби бахшида шуда нарсако. Рӯғано чане? Рӯғано 15 сом. Нарх ана 50 сом.